салом алейкум бародарои азиз, бародарои ғариб, бародарои дураи ватан будагӣ, бародарои дар ватан, бародарое ки дар ин моҳи шарифи рамазон рӯздор ҳастанд, зинда боше. бале дар тоҷикистон рӯз камтарай, дар россия дар дигар ҷоҳо рӯзҳо то 23 соат то 22 соат 20 соат давом мекунанд. 20 соат рӯзадорон. офарин бачаҳо, иншоаллоҳ ки роҳати азобои каштагитонро мебинед иншоаллоҳ. ва имрӯз дар бозам биромадем як берун тарафи марказ рафта истем. ишам як табиати зебои ватан, намихел сари баландида байрақ задагиай, ишам ҳам саги вафодори мо. ҳаво имрӯз абрнокай, дар баробари абр борун, интизори борунем. агар борун бора хокбориш кӯ мешавад. хокбориш ҳам ҳаст. хокбориш хуб нест, хокбориш безебай. хокбориш касалӣ меора, ба ғайри касалӣ боз асали замбур гум мешава, шаҳди гил дар дарунаш. вақте ки хок мебора ҳамура қоқ мекунад ки замбур пайдош намекунад. анаш интизори борун ҳастем, борун бизана, ҳаво тоза мешава. интернет ваъдаи борун додагай, имрӯз пага неки диёр нестай. ҳаво ҳам кам дамгирай, неки нисбати поёнтар, масалан хай нагем киҷо, нисбати поёнтар қадар дамгир нест. фақат ки ҳис мекунӣ ки ҳаво амада ғафсай, тинук нест, борик нест, нафас мекашӣ, мефаҳмӣ ки ҳаво камакак дигаргунае. бале бародарои азиз, гили хорам гил кардагиай, хеле мебине. хор ки гил кард дар ҷоҳои мо вақти шикори кавги нар мешава. модкав қати шикор мекунӣ. бачаҳо бисёр гуфтаистанд ки як кавшикор гап нестай бачаҳо. кавшикор мешава иншоаллоҳ ба наздикӣ. фақат ки барвақтарам имкон дошт, барвақтар вақти шикор модкав меомад. модкав камтар мумкин нестай. шикори модкав, шикор ба қилак мегем. нам қилак тамоман ба назари ман ки мумкин нест. не хай наркавга шикор мекунем, модкавга тамоман бояд шикор накунӣ. қилак қатӣ. наркавга иншоаллоҳ шикор мекунем. барои бачаҳои ғариб мемонем ки тамошо кунанд, роҳат кунанд. ва дар баробар дар давоми ҳамин навор бародарои ғариби дар шаҳрҳои бегуна будагӣ, дар ғарибистон будагӣ баъзе наворҳо равон кардан. наворҳои онҳоро ба шумо нишон медиҳем. тамошо кунед. ина ҷои шашликни монози мангал пангал тайёр кардастем. Москва сити даим наздики мона. ҳоли сёнка мегӯяд ина бародараи кабинкаи беседкаи тайёр кардагӣ. салом алейкум ҳама халқи бародарои тоҷик. салом алейкум ба фатишгӯякаи файзалӣ фатисиатсия кунед дар каналам бурасан. бисёр насиҳатҳои зур мекунад. мебинем хай худо саломи худро ба ҳама бародарои ки дар тоҷикистонанд, хоҳаро, падару модаро саломи худро ба ҳама мерасонам карочи. хайна ду саат пас насиб бошад гузарам мешкӯем. ама ништияк нидя гаштесем фортестем. хайна худованд ҳама падару модарое ки моро ки дар тоҷикистон аст сабр тоқатшон бития. падару модарое ки бачаҳошон муҳоҷир ҳастанд мақсад перешон хонара аё то набурем самак главни мо ватана никагда муне бора хай даёр мунасе хай яке беҷам намешам мақсад кор ме бовҷаре бовҷа битак мекам хай даёр иншаллоҳ намешава нашаки масъала ин хозори як мебурем даёр. салом алейкум. тамом биёед хакада муспед кина да Москва сити ва Москва сити рам сёнка мекунем. хоб ина бародарони мо шашлик мо сарши тайёр шуданд.
اینا اینا برачкаи мо тайёр кардааста. Иншалло мешавад. Меш. Тозанг штес. Иша тоде. اینا حاجی سیونکات میکنم گل روز به انجام میرسه فقط ششلیک هم تیار شده اما اشتراک شده کاروچی کم فقط مونده گذارا مشکن برادرها هم از زندگی رفته سه من اشتراک کاروچی ак худо медонаи чӣ хел мешуда боша ак рецептша нафаҳмидем одамои рӯзадор неге бӯй ба маза кардиста гуфти акаи фазалӣ буш тинҷа охи ҳоҷи чӣ кор кардасти ҳа москва сити ра бишат када демоли одамондози ҳам минутку о ина ҳа москва сити ҳоҷиҷон москва ситиро нишон додум хай чо кайси ютуб дей кая салат палат кардам ина бародаро шашлик мо тайёр шуд ҳоли 45 минут дига вақте ба рӯза шикоира ина янивашон кардем ҳамаша қарибеки хай сочни просто ништак омадест так рӯзша ба мебинем бо мегим ҳай качкор тайёр гул накарди ҳамаша не биги букун шо ина ки тайёрӣ ба шом бернам торик шид бигирем биги дега салом алейкум тага насиб боша чӣ мешава оши палови ба хелди рӯғани зайтун ин гап нест барои мардуми рӯзадори ҷо шаҳри биязан бародар ва ош калисем барои бачаҳоям 35 кило бринҷа машаалло 250 нафар бачакое ки марамат як дарони мачида ҷошон кардем бачакора бисёр барои бародарои рӯзадор анае биха боша ки як ош бикунан бизананд дар ҷуни шириншон гап нест иншоалло ки то 250 каса дар ифтор ҷамъ мешава иншоалло 250 ҷамъ мешава ҳоли аки аввалои рамазона ё ҳоли мобаи соли гузашта то 400 нафара ҷамъ мешид хеле ки таробе дар хона мешад бисёр хайли нохирида бисёр шикор мекунад ҳарсида нохириё данист яъне али буй бачо ҳастан бачо дег тана гуфти деги чанд кило дег бародари ҷони ман бошид 250 литр об мебарад ин машаалло 30 кило гӯшт 50 кило бринҷ бародар 80 кило сабзӣ 20 литр равған 25 литр об мана ҷурай ҷои ман бошид чӣ шабо нагуфтам бугумад хайфи зира гӯшт 35 кило гӯшт барои 50 литр 50 кило бринҷа ки ҳар як ҳамо мезанем 17 кило 18 кило 25 кило да мезанем бачода метавонем ҳоз ина 15 кило гӯшт задагием ҳамида 15 кило гӯшт дар 30 кило бринҷ машаалло 30 кило бринҷа задагием кам тада болотар кардамаш бигирем агар не ҳаррӯза 25 кило мекардем имрӯз кам боло бурдесимш ки мардум бо оста бисёр шудестан ишна намояд биё акаям салом биё салому алайкум салому алайкум ин навори навбатиро ҳам барои бародар сайалӣ ки дар ҳамин атрофҳо мол доштааст дӯстош аз екатеринбург маҳмадалӣ асад равон карданд акай сайалиро худо нигаҳбон бошад худованд дар ҷое бошад акай сайалӣ сарбаланд бошад ҳамаи мардуми мусалмонро ба иди арафа таблиғ мегӯем раҳматуллоҳи ва баракату ина бозори перам ратан ҳам тикисидами сирои кинамо ба шои пермем
این بخوام نو علاق اومدگی های ولی اگان یک ماه یک نیم ماه چردگی تمام. اگر 2 ماه 3 ماه گپ چرا این بخواه دیوانه میشه باور که در گردنش کوف نداره، کوف پیدا میکنه. کوف یعنی که رنگش تر در گردنش یک چیزی دیگر هم تا روغن میشه پیدا میشه تا کلان میبروید. از ما ایده اینه دیدیستی. خیلی برادر عزیز زنده باشه در امان الله انشالله که باز به نزدیکی و میخریم در نوارهای آینده. زنده باشه تا باز دید.